дуруд ҳамҷиёрони азиз, имрӯз мо ина модармон дар санатория омад, 10 рӯз тавбат гирифт, 10 рӯз дам гирифт, ай хиди ванҷ омад. хай вазъияташ бисёр безеб буд, дар инҷа 10 рӯз тавбатуша гирифт, хеле сабук шида. Ман ҳамаи модари ванҷиёро нав дидам ки хеле шух будиян. хеле шухӣ мекунам, вақт мон дар инҷа бисёр хуш гузашт ҳамин санаторияда. бигем хандаам як тавбатай. хай бо модар худаш гапоша гап занайна. ман ҳаёнҷо омадагӣ тамоман ро гашта наметавонистам. баъд дасти ҳамин бахтиёр дарам пишти ман мераса, осоиш мекунам, баъд по дар кор медоям, самоҳра дар кор медояд, баъд оста оста ҳама соз мешаванд. ва хости худо иншоалло қатӣ ки соқ саломати ҳам балница меброем. баъд бахтиёрҷон дастака дардро набина, илоҳам доим бошӣ, ба давлат бошиву клиентот бисёртар биёранд, айванҷақа клиенти бисёртар ҷамъ кунам, роҳед кунам ки пеши бахтиёрҷон бире ки оҷо тамоман ҳамин грижа личени фақат дар пеши бахтиёр, ягон ҷойга личени надорад. азур раҳмат. ҳамҷа гуфтанем ки модар ҳам грижаи гардан дора, ҳам грижаи миён дора. баъд остеопороз дора. Остеопороз беҳад бои нозук кайда кам та устхона сахттар биҷиқ мешкана мерава, устхон мереза. ба модарра гуфтам ки охи шумо қати мануали терапия ё ки маҳси нақтавӣ кардан бисёр қииндай, мумкин нестай. биё нагирем, риск накунем то бада. гаш гуфт ки онам кушедка да хоб мерам, ҳамин дастота болои мадамон мада басай. ҳамин қашда ма шифо меёбам. ма тра гуфт овозата шинидам, гапта шинидам, специально хестам матро омадам. шукри худо хайна тобатша гирифт, қатиш майда майда кор кардем, хайна бо имрӯз минатдорай. модармон 80 да дуромад. инат ҳазор раҳмат. 80 по қатӣ мерем, тиёқ дар даст, саломат бай ватани худ. баъд мегӯем ки ҳей фарзандо касе ки табобатш мепора пеши бахтиёрҷон барои ромид. худоя худовандо дар ҳамаи кору доим баракат бошад, корот пурфайзу пурбаракат бошанд, доим амну амон бошӣ, ҳамри дарози ба баракату тия, ҳамри дарози ҳазрати нӯҳу тия, ҳамри дарози тия ки илоҳо дастакот дарда набинанд. парвардигорам чӣ муроду дори худои нозанин ба ҳамаи мурод тара расонав, ба ҳамаи мақсад тара расонав, ҳамин касалиро личини кунӣ, обод кунӣ ва ватанош роҳӣ кунӣ. ҳазор раҳмат. писарҷон.